айни дар аэропорти JFK Нью-Йорк қарор дорем. Билет туда-обратно ҳисоб кардам, тақрибан аз $400 сар мешавад то $500. Чӣ ба самолёт? Барои ки ба самолёт 5 соат, ба мошин қариб 1,5 рӯз. Як рӯзу 3 соат, 4 соат. Бо агар дар роҳ ман кини ягон ҷода истоӣ, тақрибан 1,5 рӯзтон мера. Мондашавия намеге. Баҷо нодил ба мошин меомадем, раҳоя нишон медодем, лекин беҳтараш самолёт аст. JetBlue мебинем чӣ гап. Дар ин овозаю дарвозое ки дар аэропортҳо меистодиян бо одамои проверка мекардин, чизо нашид внутренний рейсода, намедонам акон может международниёда проверка мекунанд, лекин бе ягон проверкам гузаштем, омадам, аз чемодан дар дастам. Боздид то Денвер. Мегум ки морам хе гулкати встречат намекарда бошам ягон вақт. Оли шамс кати нурик ба гул мебурая пеши ман хит ки. Хажи Америка иш гавне мардак да гулкати бурая встречат кида. Бахда гула да саржвайда мекуна кати гул бия нурик. Я биболора. Медони дизайни аэропорт ҳам хе кардагиян ки аэропорт ранги кӯҳое, барое ки в основном Денвера ҳисоби кӯҳу, ҳисоби ки лижни базошон бисёраю. Агар вақт мошава мерем лижни база диданӣ, ҳамин ҳисоб ҳамин ҷоя ҳам хе сохтагиян. Агар хато накунам 1995 сол. Азамат хит ки бовар мекунӣ ҳамин ов $6. Медонистем барои вақти аэропорт мебиёӣ ташна набиёӣ. Аэропортуш ай душанбе дида калоне. Инҷа 140 квадрати бошад, агар душанбе ба фикр 125 километри квадрати. Ба то чӣ дараҷа калоне ки 407 дарвоза шадидан накунад, то чӣ дараҷа калоне ки дар як дақиқа дута самолёт мефурояд ва дар як рӯз қариб ки 1700 та рейс доранд. Ҳисоб кунем 1700 рейс. Иҷа менои чӣ хеле ҳавош. Яке мебини 20 градус, 25 градус гармияй, саҳар мехези ки минус 10 градус барф задистай. Ҳавош як ҳамин ҳисоб аҷоибайдан. Баъд офтобай. Ҳамин барф ки борид саҳар бо як рӯз дига мебини ки офтоб барфа ову мекунад. Хароб шиди дар ҷае. Салом алейкум. Шамс чӣ хел? Номиро шаби Душанбе, Колорадо. Ман автомози Шамс кати гул пул мебия, гула дар сарш майда мекунам ки. Ами Теслара гирифтӣ? Чанд қаш дадасте? Мои апрел гирифта бошад. Март ё апрел ё май дада нест у солда. Аммо плюс-минус ҳамаш қайти, аммо 44 та бо 45. Бафр ҳамон вақте ки ино акция кардан 0%, бе процент. 44000 ғалти дакта. 44000 ғалти доз бо такс ритурн мекунӣ бо 13000 метиан нози. Бо 13000 ам 44000 метиан ҳар моҳ. Просто амтра давлат федерал стейт мете бад мете. Ич хеши дакун оз машина чанд сум ҳар моҳ мес. Машина 44 минус 13000 чанд ка меша? Хай 29000 меша. 31000. 31000 алтин меша. Ҳар моҳ $600. Кати страховка. Страховкаш кати, страховкаш $140. Арзон. О, страховка Тесла худаш. Чанд сол шуда инҷа ҳозир? Меира худаш. Ягон худаш ҳам поин худаш. То хона,
то хона адрес. Неки бояд кам-кам руля расти. Хайнем просто пас богу мекли там баша музыка ягон чим. Рафтисте. Михлиши ходиш мебинем, скоро шакам то. Мекли чи. Расходи пули свету. Охи ма дыта дами демиром ай дыҷоз некам дыҷо вай дошт. Дыҷоз ратка бепул дошт. Аям комьюнити ходиш. Я савол дига. Меган электромобил зарар дорад ко? Акама чам арчи мегад ма намедонам. А коя бине? Тоҷикистон Душанбе. Я тоҷико Тоҷикоз дринҷа медрем. падарка кардагиян. Ҳама ки сохтагияко кандакорика дринҷа ма баёш аст. Медониян баъд нав камтар хондем. Бо касе ки интересни боша метавона дар бораи ҳамин чойхона дар интернет поиск кида бисёртар маълумот мегиранд. Хай боз аз дурунам мебинем. Дар соли 1987 барои дӯстигарии байни Амрикову Тоҷикистон ҳамин ресторан сохтагиянд. Бо нависагиянд ки ресторан дар Тоҷикистон сохта шуда, инҷа омадааст аз сари нав сохта, краска карда ба фаъолият ба Амрико ҳадия кардагиянд. Номуш чойхонаи Болдер, яъне чойхонаи Душанбе дар шаҳраки Болдер. Шаҳраки Болдер боша хай набинед ҳамин чиз мебурад хай меги дар варзоби, инҷа як дарёча, инҷа кӯҳу, бо инҷа чойхона, ҳамин чойхона буре агар гӯҳи камтар як атмосфераи Тоҷикистон да ғалтму ҳам тарафҳои кӯҳистон да худма як ҳис кунум, марҳамат кунед Денвер, шаҳраки Болдер. Ози пурсидем шона барои меню оши тоҷикӣ дорен ё не гуфта доштиян, лекин чанд духтара гуфтесае ки оши традиционный нест. Мишлен наштагияне ки ину ресторан намедурад, просто как бывает, да? Просто медони чиш рости гап ҳам хеле ҷоҳо медуроӣ. Меабинай худи Нью-Йорк мебиёӣ, як штате ҳаст ки масалан мумкин ки 50% тоҷикистониё надонанд ва умуман фаҳмиша надоранд ки дар куҷо сохтагиянд. Дар як шаҳраке ки умуман ягон хел чӣ надорад, связ надорад кати Тоҷикистон, лекин дар инҷа ҳамин ресторана сохтагиянд ва ҳамин ресторан кати кухняш гум шуда рафтагие. Локатсияш хушрӯ, хетоути агар кӯҳ, боду ҳавош тоза, тобистон ба фикр меҷавад чӣ аҷоиботае? Кандакориёшаву дизайну бод тим боле ки маълумае ки мардуми худмон сохтагияну не ки бо зиғ одаме ки беяд ватанша дӯст медораву традитсияю ҳамин чиз национальни ценностия дӯст медорад, қадр мекунад. Камтар зиқ шидум рости гап ки камакак бесоҳиб монда ҳамин чойхона. Чойхона камтар як бесоҳиб монда. Мумкин ки ман хато мекунам. Аз чӣ сабаб? Аз сабабе ки агар ҳамин чойхона дар тарафи Нью-Йорк мешид, дар тарафи Небраска мешид, дар тарафи Пенсилвания дар дигар тараф шаҳракҳои майдаи штатҳои Амрико мешид, шояд ки камакак дига мешид, лекин локатсияе ки ози сохтагиянд албатта ки беҳад наздикает барои худатро дар Тоҷикистон ҳис кардан, кӯҳистону, обу, боду ҳавову ҳамин оромияш. Аз ҳамун ҳисоб камтар локатсия якта дигарам хеле шудан дар куре. Хайн мебинем чӣ ба не яки мо месозем.
ва фикр агар кухняш кухняи тоҷикӣ мекардем шояд ҳамин инҷа хароб мешид ягон кас намеомад клиент намешид баъд ҳамун ширкатҳо ҳамун корхонаое ки пул ки воридот нашуд доход ки наовард баъд худуш ба худуш вай хароб шида рафтан иш гум меша иша мефурӯшанд вайша мешикананд баъд ҳам хе мера лекин умедворум ки дар оянда ягон кас дарк мекунад аз пулдорои тоҷику ҳаминҷа хотя бы як моҳда як бор среднеазиатский ягон хел цент вай мекунанд як вечер мекунанд артистои худомон як моҳда як бор файрод мекунанд масалан аловатова масалан афзалшо шодиевро ва дигар тоҷиконе ки айни ҳол дар амрикоам файрод мекунанд ҷада як моҳда як бор як консерт як уголоки тоҷикӣ ташкил мекунанд пулдоро пулотонро баҷо накунен сарф кунен салому алейкум яке ай муваффақтарин тоҷикони денвер гӯем хато намекунем қурбон омаде меҳмонӣ ана автосалон шодагиян беғайр аз ин бо якчанд бизнеси дигаам доранд қурбон дар денвер мепурсем кани ки ҳамин секрети муваффақишон дар чиаю баъд як савол дорум қурбон да кам саволи моя ҷавоб медода боша барое ки ман бисёр дар инстаграм мебинам мошинои ҳамин ҳар гуна мошин ҳар вақт ёз мекунанд як саволи секретни дорум ша озу метем ша рафтем Mercedes Volkswagen konkurent nadur. Ayağım boşuna. Fakat artık bir saldığımız diyor ki tamam. Xatogi asosiy Марҳамат Қурбонам қабидем. Салому алейкум. Салому алейкум. Қурбонҷон. Саломати хуба. Раҳмат барои меҳмондориятон. Шумоне. Қурбонам қабидем дар байни мошинош як автосалоне ки яке аз беҳтарин ҳисоб кунем меша. Як ала мошинои пеши пеш. Ҳамин мошина додани будим мо даврӯз. Гуфт ки ака шумо камера мекунед, монош люку шуи меша. Қурбон. Ба фикри ман беғайр аз ҳамин автосалон бо шумо якчанд бизнеси дигаам доред, на? Пеша ин. Ин охирон бизнес. Ин охирон. Азоб наметавад? Ехар, масалан, меҳнат мекунед, чӣ азоб метавад? Меҳнат кунем. Америкада яка? 10 сол мешавад. 10 сол. Чӣ ба имна Денвер, дигар штат не? Акам Денвер омадем, ҳам ҷарис кардем да. Яке аз штатҳои мақсад беҳтарин ҷо аст. Барои фэмили ҳами оиладор хайранг Тоҷикистон ҳай. 4 фасл мақсад на гармӣ на вай. 4 фасл айда ҳамин ранги хидмон Тоҷикистон бори. Ай чӣ бизнес сар карда ба? Ай транспортейшн. Ай home delivery, furniture, мақсад медицина ҳам хеле чизо. Ҳам бизнесҳо тракҳои майда, мақсад ба тракҳои калон. ин бизнеса о мебел кашондани мебел доставка мекардем, мисол контракт мекардем қади компаниҳо, яке компаниҳои ҳамин калонтарин дар Колорадо доставка мекардем мебел, мисол медицина, ҳамаи чӣ. Ба фикрум General Free. Бози бошад беғайр аз вай бизнес боз фақат ҳамин дуюм ша ёки бо хайо бо ҳаста як меҷиме мисусуну бо хайнаи бизнеси димона ё и бизнесаму ҳамроҳи додарам Шоруқҷон. Шоруқҷон хай дадрун мебинем аз ба фикр дадрун шиностон мекунем қатиш. Як савол ака Қурбон. Ҳамин барои бародарои тоҷик ки ҳам хеле бизнес кушоданиян. Акмон намегем ки биён дар бари шумо кушодан, як хато ай шахсан агар фикри ман агире.
барои тоҷиконе ки нав мебиён Америка кушодани бизнес осона ё қин ба чӣ қин ё мешавад чия тайёрӣ бинанд масалан налог мебиёя пожарник ё дигар ягон чизи қинӣ надорад масъалаи мисол дар як ҷо кушоданам иҷода 2-3 дилери тоҷик астай мисол на як кӯча болотар акай акмала мешиносед аз тоҷикистон даваршон акай фирдавсшонанд мисол акай фирдавс ҳамчун устоди мо масъалаи ҳамин мошинда ҳамун одаммора тайёр кардагида ин масъалада акай акмал ёрдамон кардагиай акай фирдавс мисол устод мона мо ба ё стажи кории калон доранд ин масъалада мисол уже ай 10 сол ҷиёчид ва ё дилеранд хафа нашудам ба ки туҷа кушодӣ не чӣ ба ма ҳамчун ранги додашон наворот ёрдамом карданд морам ҳамчун ҳами чӣ тоҷики ҳастай мехоҳам мисол ҳами кора кардан мо уже кора омӯхтагим метавонем ёрдамшон кунем ризқи ҳама ҷудоай худованд ризқи ҳамаро адел наметиҳад ҷои морам боша ва ям мошинашонам бифурӯшанд морам мошинамонам бифурӯшем ин чиз барои ҳамин мардуми тоҷикда ман шахсан чӣ гуфтанем паноҳӣ кор накунем масалан чихе қурбон якҷоя дӯсту рафиқӣ кардан ёрдам кардан ҳамхелӣ ҳамдигарро дастгирӣ кардан хе ширкатҳо кушодан дар кора рафта ина ганда када ва ганда кадан кати ягон кас обрӯ намегирад ҳамхе омада бар бародарое ки опитои калон доранд омада тавсия гирем шахсан манам омадам ози дидестам гирду атрофда муваффақияти ин бародарои тоҷика ман мебинам шахсан худумам ҳавас мекунам ки биём ай қурбон ягон информатсия гирум равам ягон ширкат кушам аку на фақат дар денвер метавонед дар дигар штатҳо и америка ҳамхе калонае ки баъд худованд ризқа метиҳад не ман не қурбон не дигар мерседес мошини зурай ман мерседес як мошина интихоб мекунам фақат ҷиваген галенваген яъне ки мерседес мошин нест галенваген хай мерседес дигар чиза галенваген дигар чиза комментария дар намисед ки мерседес зурай ё бмв барое ки ҳардуш мерседес галенваген конкурент надорад ва як мошини ҳастае ки конкурентиш нест беҳтарин мошинае бмв хай барои одамое ки водителанда барои скорост дина як мошини нав гирифтааст муборак мекунем қурбона дина я намуд ҳай кард ки дилум кафи гуфтум ман ки ман ба автобус мерам рафтем салом алейкум ассалому алейкум назим акаҷон ака чӣ шумо коротон хуб инам яке аз офисои шумо ин додарчае ки шумо гуфтед ин додари мо мешавад ҳо шоруқҷон мо ҳамин мошин бизнеса якҷоя боз кардагем инорам ҳамин аввал масъалаи ҳамин транспортейшн бизнес сар карда будем инам ҳолиам транспортейшн бизнес ман мекунам ран мекунам шоруқҷон аку бисёр қурбона ғам надодем саволои асосӣ дар чиз барои реклама шумо тоҷикистон равон мекунед рости гап не акаҷон чунки мо агар рӯй кунем вақт бисёр меравад вай ҳамуда лучи да ҳаминҷа вай мекунем вақтумона ҳаминҷада сарф мекунем бо аз ҳисоби транспортейшнаш камтар проблема аст ҳамуда мо вақтамонро рости гап фақат денверда ҳозирашда сарф кардастем беҳтарин нарои ман бародарое ки тамошо мекунен ай ҳама нағз даромада ширкати денафтда дар гугл ёфта ягон комментария хушумонен ки отзив беҳад роли калон бозӣ мекунад дар амрико лекин бародаро аз сабаби амин ҳозира вазъияте ки безеб аз раҳ транспортировка мошино бисёр вақт дар роҳ гум мешавад запчастошам ин чизошам умуман ҳамин чизо ка саркорӣ надоранд ва савдои шумо алахусус дар территория денвер на фақат денвер ё ки масалан мо ози нью-йорка шумо реклама кунем як бародаро аз нью-йорк биёянд агар шумо ёрдам мекунед шумо да вес америкада мо например тоҷикистон ҳозирашда равона мекунем аз сабаби транспортировка гуфтам не ки ҳозирашда например аз нью-йорк аз чикаго аз тамоми штатҳо агар вай кунан агар ёрдам метиҳем дастгирӣ мекунем обязательно вай мекунем шуна беҳтарин ҳамин чиза ман фаҳмиданӣ будум яъне ки мақсади асосии мо барои дарк кардани мардуми тоҷике ки ҳамин ширкатҳо на фақат дар нью-йорк ҳаст хеле ширкатҳо аст дар денвер бисёриҳо хел мекунанд ки ҳози мо телефон мекунем денвер вай мошина роӣ мекунанд намекунанд бия ҳаминҷа харем не хе нест бародари тоҷик да муроҷиат кунем шумо да ҳам мошин шуда мебинед бо чиз назад ки нуз мо бардора ягон американец дарави гап задид ду бор телефон гин сеюм бор мега гӯш ки бара дигар телефон накун ҳамин бародару ман қурбона хеле шид мешиносем дар денвер қурбона мегум да инаби мошиноша бмв ҳама эмо бмв ролс ройс галенваген
гапи худаш мегӯша ки хак ройс кай мегирем насиб боша насиб ё намехоҳ махкур нестай насиб сидишкам хай худованд бирасонам мато музура насиб худо хад бием ам хеле туи духтарчота иншаллоҳ бам хеле ройсои сиёи айхида гузаронем баъд ами як совет як гапи зур гуфте мехостем ки ҳамин гапа шумо ба мардум ба бизнесмени оянда расонем хатогии асосии бачое ки ҳамин бизнес мекунанд аки чанд намуд хатогӣ мешавад яке аз хатогии мисол бачаҳо ҳамин мебиёну бисёраш навай тоҷикистон мебиён мисол як хелеш пул дора як хелеш вай меяки мебинад ки ҳам дигар бачаҳо кор кардасан мисол бизнес доранд мегӯяд хай мардак то низ мо чиба наметонем пулошона вложит мекунанд доштаги пулошона дар конца чанс медоранд вложит мекунанд бизнесшон пеш намеравад ай кадом сабаб потому что ваё намедонанд ҳамин бизнеса ҳамин чиза изучат кардагӣ нестанд барои бизнеса сар кардан бояд внедряться кунӣ бояд якумш как коргар кор кунӣ мо вақтше омада ки коргар будем мисол ай ҳамин драйвери ай ҳамаи корҳои пасти пас сар кардагем мисол азоб кашидагем шафёриам мекардем доставкаи ҳамин мебел мекардем дору доставка мекардем ай ҳамин чиз мо ҳама чиза сар кардем просто так соҳиби чиз шидан осон нест мисол дидем кор кардем внедряться кардем как коргар кор кардем баъд ай худмона кушодем баъд оста ҳамхе рафт мисол бизнесонда аз ҳама хуб мисол ман чӣ сабе дода метавонам ки мисол мардуми мо бибинанд биёянд бипурсанд ҷои мисол айбиш нест мо ҳамавақт тайёрем барои ёрдам кардан бародарои тоҷики худмона мо бародари тоҷики худмона накуна агар як вай мо накуна пага як каси дига мекуша ё ки дар ҳамон пеши мо ё ки дар устарак дар поёнтарак фарқш як бародари мо бикуша мо пага фахр кунем ки мардуми тоҷик бо пеш рафти сай хуб нестай хубтарай кор кунанд бидуроянд как коргар кор кунанд мисол бизнеса изучат кунанд бинанд чӣ хел фаъолият мисол вай мекунанд баъд уже вложиться карда кор кунанд яъне ки мия пул доштан кифоя нест не америкада ки пул доштан мақсад ҳама дора худо башкар ҳама кор мекунад барои ҳамин ба фикри ма ки ҳама кор кунаву азобша бояд каши азобша бикаша ама бояд аввал сар куна ай ягон чиз баъд мисол риск куна ки мисол дар ягон чиз вложение куна беҳтарин аст ин хел нестай ки ҳамхе омадӣ уже мемонӣ мети пула кора сар мекунӣ ҷа америка ҷа занг мезанӣ пага я бизнес лон мегирӣ гуфти гапо пул ҳаст пула баро додан дар кора пула баргардонда буд дар кора дар 2 рӯз мехирид дар америка ами 20000 дар як рӯзам хои мехирид зиёд чиқат яка раҳмат калон ёрдам мекунанд дастгирӣ ҳамдигар бошем ҳама вақт ташаккури зиёд вақти шумо намегирем обод бошед шумо да фақат период ака раҳмат калон ака барои обод боше мерем дальше бо дигар ширкатҳои тоҷик аст ки беғайр ай мошин бизнес кор мекунанд мерем ки навори денвера ҳам 20 дақиқа 30 дақиқада тамом мекунем ки ин акаса якум ё ду серия меша барое ки уқа бизнесменои уқа бачаҳои тоҷика қабидем ки ширкатҳои худшона 2-3 бизнес доранд мо дарак надорем аки бояд ки ҳаминҷа зиндагӣ кунӣ то ин ки тоҷико кативо хӯре мемони ҳозираи ма шамс бобо ҳамҷа як магазини гулфурӯшӣ охай дарушам камтар нишон метад чиё кардагия че бобо чанд қашид ҳамин пешам кор мекардӣ бафикм гул мефурӯхтӣ гул намефурӯхтем мо пеши америка омадан як бародаре номи урам шамс як вам гулхона дорам гули анор меган вай ба фикр медонем ба як чанд бор давор карда буд авай гули анор аку опыт нео авай қати сар карда буд авай мо ёрдам медодем шавай кан аку мам намедонистам сорти гула дар ҷо мебурад чанд сумай чӣ хелай хай ки авай ки сар кард вай кардем ёрдам додем амҷа қатиш будем ай амҷа камтар опыт гирифтем сорта фаҳмидам ай куҷо мешавад чӣ хел мешавад и вақте ки америка омадем якум ҳамин фикр буд ки гулхона кушонем барои чӣ барое ки американцо гулхона доранд бисёре гулхона ҳама ҷо даста не ки ваё ба маъное ки гулое ки ваё мекунанд умуман туғри намегирад ваё метавонад 3-4 роза монад дар бараш ҳамон баргора монад барои вай уже это уже внимание композиция уже мешавад нехта внимание а вақти камтар хеле внимание для американцо да и чиз нормально вай пеш американец якта роза қатиам якта sunflower чӣ буд?
ма охирон бор якта роза бурдум да сар вайда кадаги буда баронда вақт агар ида нормал не агар вақти хушутар кини упаковкаша хушук кини бисёр калонтар кини этим мы думали можно зацепить внимание американцев хай иногда меша мебинам мега фаркати не вопрос ту навомадаги хутам америка 1-2 сол 3 сол шид декабри 2022 сол омадагим амин навомади чӣ хехи магазинат ҷод додан гирифтан аки рости гап барои масалан ман барои чӣ савол додистам бози бачае ки ҳамхели ширкат кушоданиян ҳамхели ҷо гирифта аренда ягон идея фарқш нест мумкин откритка мефурӯшанд шояд ягон ширкат мекушоянд аки ман медонам ки штатҳои калифорния нью-йорки ҷое ки мигрантҳо русговорящиҳо бисёре бисёр ҷое ки меспоранд барои лиз барои аренда додан яъне бисёриҳошон русговорящиянд ҳамон соҳибои лендлорд меган ама американце не ки уҷада осонтаре барои чи ки барои ки уҷада об шизик ёфта шумо метонед як чиз омада метонад айҷа камтар хинда ҳамин штатҳои колорадо небраска мобайнода американцои пеш ки ягон ҷора гирифтан ино тра 10 бор бэкграунд чек мекунанд пул та мебинанд чанд қад дорӣ надорӣ бо ягон кас косайн одаме ки як аз қади имзо кунад в случае ягон чизи чепе шавад дигарам патинат кунанда ай дурунш полни ҳама чиша хилд кади и дурунш вообще як ҷои склад буд ягон чи ҳама ҷо чапароста буд хам деволо шан хел ранг кардем ҳамин чиз да омадем ранг карданда о дига ҳамаша худмон сохтем холодильникам худмон сохтем штоби америкада хели холодильник сохтан хай тоҷикистон да россия да сумуш кам метию мекунам месана ки даиҷа пирамид мегирӣ иҷада барои кондитсионер задан хеле азобай ҳамаша пирамид кати ҳамаша ино пластмаси ина ҳама проблема қимат ҳамин чиз буд ҳамин холодильник сохтан баъд чӣ диливаи американца ёфти диливаи американц қай шумо ёфтем ака хай шумо дастгирӣ кардем момента ҳамин як чизе ки ман як моҳи дурост фақат кофта гаштагим ҳама отказ мекард мегӯяд ту бизнес надорӣ ту новичоки ту вообще кредит скор надорӣ ту чиз надорӣ пул надорӣ як кас пайдо шуд як американец ай венгрияда восточная европа мегӯяд хай ман иммигрант омадагиам шумо медонед иммигранте шумо кор мекунем ма шумо доверият мекунам поэтому як кас як калон ёв ма амо падард меша акат меша ҷурат меша ма вай занг задам пурсим авай одам ами мешиноси одами чӣ хеле хай номеро акай парвиза додем як сол пеш не ахели масалада мо ёрдам медиҳем касе ки акай парвиз надора касе ки акай парвиз надора пасаратса кунем ки бародарое ки тоҷик ягон бизнес доранд ки одаме ки камтар англисиш бо хушук гап мезана ҳавай қати косайнер куненда барои ки американцо нағз мебинанд ки дуюм одамам хуш кунанд лиза в случае ягон проблема ша як каса не ду каса патинат кунанд хеле чиза да подписчик да как бы поручитель хубтар меша ака хай гулхона колорадо да мо ҳисоб китоб камтар нотуғри нео иҷа да мо расшото набуд ака американцо да ино дар кор нест ки мо пиёно 100 та пиёно мебарем 200 та пиёно мекарзан ино да мебианд ду тароза мегирану меран хай ҳаста клиентҳо ҳастанд ки мегиранд букетҳои калон цветочни тарафҳои East Coast намо ай Нью-Йорк сар карда то поёна то Флорида зурай Калифорния зурай мобайнора илтимос расшод на генетик ҳаста меган 50/50 не ки мардуме ки дар мобайна гулхона вообще якумш мегум проблема че барои ки гуло америкада кам мебурад бисёриро ай латински давлатҳо мегиранд южная америка дар Нью-Йорк дар Флорида дар Калифорния порта уҷа рост мебиад то Колорадо то Небраска фура қад мебиад розе ки дар Флорида 50 цент мегири дар иҷа $2 мегири это большая разница значит бо нашуд онлайн продажа ҳама ҷуда мегӯянд ки ака як магазин кушо офлайн фурӯхтанда онлайн бисёртар мефурӯшанд ман например 70% продажа ман онлайн через сайт мебинам через Google через Instagram Facebook не ки смотря бо чӣ мефурӯшӣ гула ки онлайн ки мегира онлайн мегира ки касе ки например падар модар да дигар штата духтараш да иҷа универа буд кан мега духтарам да гул бар гул чиз нест ки ту ая штат ба дигар штат роӣ карда тони ҳамиш безебай чизе ки транспортировка вай стоит ай мепуса мера баронда чизе ки локальный ами в дрин районда онлайн ака ай дигар штатҳо заказ кан именно барои локаль ами барои дри денвер да чтобы ки ай дри денвер бо дигар штат роӣ кунӣ бо гуфтан се бизнеси дига ҳам дорӣ рафтем дуюм бизнеса нишон вай сезон не вай сезон аст вай ховай бо гармиша чӣ гуфтам клубника пазак не малина пазак номинал мерем дуюм бизнесиш рафтем ини бизнеси дуюмуш малина пазак не клубника пазак
я бояд гирон кунӣ? Гирон кунӣ. Яка светч мебия. Чӣ мебиёд? Дрин. Светчам дар гирифт. И бизнеси дуюми бобуай, ай Шамс. Зур. Акуд ҳами бизнесда бисёри бачаҳои тоҷик ҳавас карданд. Бисёрш. Хай Нью-Йорк да ин нибариант ай. Нью-Йорк да рости гап сар додем қатъия бародар камтар оҷа қин шуд кадан баъд гуфт биё бародар лучши Денвер тарафои худа гир ша оҷа осонтаре хай овардан ша айҷам сар кардем иҷа овардем ша пули нағз мебиёрад кор мефармонӣ ша тоза хушагона не ки коргари серьёзный ответственный дар коре ки ихали ки халанбаан боша намеша. Як савол. Ҷо барои бурда мондан ҷои муайян бояд гирӣ ё ки? Ҳамаша то ҳар хела. Як хел ҷояст ки определённый ҷое коммерческий ҷой оҷа метавонад ки қатиш договор мекунӣ мемонӣ ҳеҷ кай чӣ намегӯяд ки ҷои вай агар ҷое ки давлатӣ боша пермит мегирӣ ё лайсенс мегирӣ ҳамун документ да ҳамаша то ҳар хела. Ҳамин аппаратак чанд сум? Я бо нишон дем. И аппаратак ама қиматаш нами чиз ҳаром чизе бахши то хушами хуша $3000 ҳами ай фонтан меганша шоколадный фонтан а? О пака зиёд. Не худи мошинча чи? Ҳами ҳамашагон таги 15 та да $15000. О қати регистрация қати ҳама чиш ҳами 3500. 3000 қай дастафка шамқа мешада. Баъд пули я бировардӣ? Хаймун ира нав сар кардем я ҳафта бировардем ша пока амун солинавӣ буд одам бисёр буд ям прикол буд каси 10 секунд амал мекунаша я амун ята бепул амун приз мақсад пултуш дар онҷа боша пултуш дар онҷа боша шон метавон 10 секунда баъд 10 секунда ман ира мечкаман мекунӣ одамо ҳам хеле очередь месодан барои ира бозӣ кардан оли хазби кадорем хак хазби ка шон метавон намед салому алейкум мардум мам шоколад пазак зур бах ма хё кардам кой берун мебинӣ майдача гуфтум ягон амун хешта буд гарми сарша мебинем қади очам ёд кардам очаҷон анпа мепаза анеми бизнеси зур леки 15000 аки як рӯзда кор кардагӣ да як рӯз груба чанд сум кор ина зур кор мекардем барои ки мо наҳоидени ҳамин чиз буду баъд инҷора пур мекардем баъд ҷаст манекени хазби буд ба американцо бисёр ҳамин чизро аввая нағз менада ҳамҷа зарифтем одам ёдам сурат мегирифтан бозӣ мекардан имитатсия ки одам очередь мешуд гуфтем ҳама адам чи ба хазби габдурӯзик не ам хазби клубника назва меку аввай приколеку американцо клубника есче бомба если честно не ки зур хай айс кани биё нишон як стаканчик шайна кама как чирки не ҳисобе ки сезон нест мондаги аз макан я бор айс биё нишон теда аз аман баъд нахуд шумо хазби када иҷамон нахуд амиҷа хазби камоне я ман мерасонам хазби дам бародарай хазби клубника бомба если честно и чизе ҳеҷ вақт аётон наброрен чизе ки шумо да фоида мебиёра айвай бизнес шумо ай бизнес бачаҳои ёшен фақат не шумо ёшен чизе ки пул мебиёра ай чизе ки шумо нон кор мекунеку тоза нигоҳ хай шумо пулотон бисёра я файрод ки 3500 и медон 3500 дар душанбе одамо хона мехаранд дар қишлоқҳо туй мекунанд зан я фурӯш биё як каса зан тиему дар душанбе савобша мегирӣ тоза кунен ин чизи зура не ки идеяи зур наршагон чаледа нарша чихе мефурӯшем як коробкаи клубника чанд паунд меша оҷа як косачаи амхелиш масалан як косачаш ами бо архел болош агар мағз монӣ сензадор бону випит крем чӣ меган сметана ширин гӯё хаймора каданга гифтан гива уз дафта ами ай болош агар бо ҳар чӣ монӣ бо ам 14-15 шудан мегире хай рӯзуш ами 50 та 100 та стаканчик фурӯши уже хела пул меша уже хишон яки медони чӣ ам тагдам як надвной мони матрасча амҷа бо хок нико як ҷои муайян да мони саҳархеза як ҷои то бепул одамода рекордаш буд пешаи крисмас бировардемша рекордаш буд 3 соат 20 минута $500 2 соат вай 3 соат ҳозир баъди ин навори шумо ҳама хиёл мекунад ки ҳам мавзӯ мебинӣ дордаша мепартем мошин мефурӯшем хеле бародаро пеша ин кора кардан якумаш
дагор кардан ҳуҷҷат гирифтан бениҳоят қин аст. Адвокат барои ҳуҷҷатгирӣ 2000-3000 мегирад. То ягон акаи бародар нашуд ки англисӣ зур набоша. Американцои хали документ доданда ганда линтян хали беҳушанда зангшон мезани илтимосшон мекунӣ бо илтимосшон мекунӣ баъд метиян не идея зур баромда фикр кардаи кора кунен ҳам хеме то осонак не кира клубника тоза карданаш оварданаш хай коргар мемонӣ коргар кор мекунад ҳар рӯз $200 олик тисоза мегам ман зур будам мерам ай фалони қарз мегирам я тагам хали мекушам ин уже якум бор нест як коргар наги ту ду коргар гир як дони камхел мея коргаш кор ёд мегирад ту имушу олики нақсте $200 те рӯза бигӯед мо фоиз қатӣ медодем ва як гапа ки амин чи гулфурӯшӣ чи амин чизе ки ритейл меган ягон чи мефурӯшӣ сервис хинда ба маъное ки одам ва ёд мети пага мегам ман иҷа кучидам пага ман иҷа занг гирифтам пага трак мебурам постоянно одам анамиш хинда барои ҳамин як 10 там хеле мекушои ки хайр меша худо гӯн латисо гин ати берун маҳкам кунем мерем ӯ як навори дига бояд кунем дига бизнес надори нишон додан ама хайр ман я чи гуфтам ки хонену хонен англисӣ айна ма да Америка 2 солум англисӣ намебуд кун ҳама ин чизо дам кароти срок намеш бовар кунем на соли ки англисӣ мара дар ин давлат зиндагима осон кардагия хонаи бобо омадем бобо ё ту шамс ман нафаҳмам кадом ном шади шамс я мардум чӣ хеле мешиноса бобо шамс мешиноса шамс амҷа гуфтан саркар рост ҷа шамс мега американцо шамс меган фамили барои номуро айваз шумо номутум айваз бобо осон айда о диҷей бобо мо дар иҷа кришая ҳисоби ки мо дар кришаи доме ки шамсшон зиндагӣ мекунанд оилавӣ чанд ҳазор $3000 аренда тақрибан 2700 чанде баъд ам паркингу ва бил милуш қатия хай бо ай вайфай ай хотелкои хите бо аҷа бассейнуш ба филм соати кори катем вақти муайян ё любое время то 11 шава то 10 шава хай мақсад агар 11 шава дар иҷа дрои дига ҳамҷа суда мегири и хнука ё он аваш ҷакузиш гарма бош ин ҷакузиш гарма и гармек на и гармек ниё то дай шава бо иҷозат бояд гирӣ ё ки фарш не резидент бошӣ меҳмон там биёри ё резидент там бошӣ меҳмон там биёри гапа нафаҳманд мардум ма $3000 тақрибан груба барои парковкаву ҷои махниш барои имина ҳами денвер қиматай сразу мегум акун беҳад қимата шумо метавонед ки 1500 дам ёбен 1390 доди худоям ҳаст дар пеш мо ҳозир ай доди худоям мегирем шаймониша нақл мекунам ана барое ки ҳам оилаш наздик здания нами каришнивида оилашон кор мекардиян шамса ҳам шишагин аст ку шишагин ина кариши во чи дидӣ ҳам оилашон наздик хонашон ҳам маошошон хуб бо худшам якчанд бизнесои худша дорад позволят мекунад худ шумоям метавонед биёед ба ҳазур агар ки бизнесои худтон бошад фоидаи нағз бошад чӣ бане ҳам хел зиндагӣ кунед бассейнтон дар мефоратон бассейн бо инҷа ба филм ҷои тренажёр низаолибодуру хонашам нишон метиҳем та чанд хонага ду хонага як хонага чанд квадратный метр груба ё 700 сквер фит ё 800 чанд фарзанд дорӣ барои як хонага яки барои як хонага агар шахсан мая гирен 3000 қимата ма дар бруклин меистом 2700 ду хонага да метиҳем ҳам бо дута туалет хай иҷа барои район ужда райони черикрик меган демерда ба фикр мам як аз районҳои ҳаёти боё да не бой не ҷои кори на просто қадам ҳаёти боё хай мерем озир хонашон не манзараешон те хона шашлик не ки манзараш беҳтарин виюешон те кора ранг душанбе ина агар даже ҳамча суратгирӣ гӯи ман душанбе омадум ҳама бовар мекунанд но чордомам ранги доми қайроқумай бор нишонте здания диагностика на самом деле ранги душанбе яби кош ва инҷа ҳамсоёти хеле вай нестан хеле дерски нестан ҳама сафеда намеган ки чурка хеле оливо нахӯрдаем чи англис хай ҷавоб намепесонам ин аксати салони ҳамо пашкани пиштами дом да ҷам наздикая и знаешь любой чи барои янга кадагӣ иҷа салон
اینجا جای کو اینجا торговый центр Женки Лев. اینجا نه که رایون بویو با فکر ما ай уҷа чери криг не اون طرف رایون بویو اینجا سر میشه تا اون سر Street میگن اونجا. بویا هم اونجا. ایجا اگر پروسه یک حوالی گیری аренда چند سومه همین نقد حوالی هم میگیری همجا 3000 دا ها میگیری و تن هاوس میگیری حوالی خیلی قیمت‌تر اینو این همجا قیمت‌تر ممکنه اورا دا گیری 3000 دا دو خونگا سه قطی گاراژش نه که ایجاد اوج قیمت‌تره انا میشه که یگون دو ایتاژه حوالی گیری 5000 دا و پایون شاید از داتی 2000 بول داخل نه نه خریم آینده دا ماله چی بانه میخریم نصیب هیچ گپ 700000 دا این بیزنسش اگر سخت قپات چی بانه یا اکو 700 فروش اگر یکدم خری اگه داون پیمنتش با فکرم 20% 25% داون پیمنت میتیم میگه رفتین خونه تا کن نشون ته ماله با زالو است اونجا جویس وای ایجا برای باربیکیو دیگر چیز کردن اجازه میگیری یا نه یگان چیز اجازه میگیرم لزین تامین چیپ داشته باشه اینا یعنی چیپ قطعی هم اجازه دوست پاست درم یک یگان کس ها ای وای برای توزاکنی بسنج کرد این میزنه دا کار میکنن اولا رفتیم خیلی خونه ش اگر نور کنیم کنی ببینیم چی گپای هم خالی جا سه تا داره یا تا هشتم یا تا دوازدهم ده یا تا هشتم ده داره با یا تا باشم چهارم ده داره این هم خالی جا بیلیارد جایش تانو کار کردن جا با فکرم وای دا ریسپشن اینجا کو درونات 11 этаж اینجا خجوی کلازتاتون جای لباس ماشین کارتون اینجا خجوی مینی اوفیس چای خودت خجا ویدم نشون میتی بعد اینجا کухня صبح کی خیلی امریکانسو چی حساب نمیکنن که کухня خیلی گیری اگر دو خانگاه حساب میشه اگر مرکای تاجیکو کتی یا تا با دو کامنتا و جا باره خورد مرکای تاجیکستان کتی دو خانگاه حساب میکنن مرکای امریکانسو چی حساب نمیکنن هولند حساب نمیکنن فقط بدروم حساب میکنن اینجا جای سپانیتون اسو واننا و توالت اسو جای کوکا 3000 too much Ее $2 где-то بدам. مبلغ بسیار خیلی میشه بدگی و این چیزا دیگه همش آوردگی میشه چیزا این دیوان این چیزا من راه خودت آوردم خیلی 3000 یا که این 3000 ای برای این خیلی میویدا پایان دا بو این برای رایونش ایجاد میگن برای چریکلی رایون میگن خیلی مردمی که چند زمین میکنن میدونن چریکلی یکی از رایونهای تازه ترین و یکم بیزاپاسنی و باید این کوچه این چیز این اینجا پایان کالرادو بولیوار میگن که سویزوشه گویا پازوانوشین که می دنور نه گفتم اگر نه من نگفتم برای چیزو لیکن هست آدمی که پازوالت میکنن هست آدمی که نه ایلویم که از این از روش تو بیاد من هیچ وقت نیست نه که من برای سراونی نگفتم یکم روز که بیاین اون نمیشه خیلی وقتی که уже با پاختون میکشون دیگه برای من برای چی نشون دادم در نوارای پیشتر من وقت نشون میدادم که استودنت‌ها چه زندگی میکنن اگر که شما خودتون دا پازوالت کنین $3000 دا مثلا این دنور رایون زور رایونش هم جور زور هم اویلاش دا نزدیک اکونوم میشد ایرای ترانسپورتировка و دیگر چیز ممکن که $200-300 اکونوم کنن این یک دوی مشکی برای فرزان ندارن فرزان اگر میداشتن شاید اینجا مکتبوش هم рейтингш баландай ваям плюси калон баъд балкон ҳаст ки дар бисёри хонаҳо балкон нест баъд дуюмаш ки хонаи нав зданияи нав охранияи зона магазино гирду атроф ҳама чи ҳаст инам як экономи дига залу ҳамон чизоро даст баси бестоимоштушкати где-то хона 2000 бори меғалта мо ҳам ки якум рӯз ки омадаем 2 сол пеш омадем 2200 медиҳем ҷое ки қати шумо зенг мекардем ҳамун домода 2200 медиҳем 2 бедрум буд ва хеле калон буд ба инҷа дам одамое ки инҷа кор мекунанд масалан соати коришон именно ҳами территорияам 18 нест 20-30 минимум метиҳан тарафо баъд кам меша иншам ҳаст лекин молодец ман топша гуфтисам топи топ 3000 дам хона гирифтан меша а так ҳамин районнода аз $1000 сар мешад ки қинда ёфтан $1000 да груба 1500 1300 топови именно райони тоҷикода
ҳамин морам гӯё ай райони тоҷико дур нестем, мо ҳамин просто 3 минут боло ҳай мекунем. 3 майл не 1 майл бафтам 2 майл 3 минут ай мекуни, он онҷо купалаи золотое ку. Ҳамун через дорогу оҷо хона акай доди худоям пешки акай шодону дига ҳамаи тоҷико. Ҳамин ра Аламида меган қати парки Ров. Якам райони ҳам раҳи тоҷико русска говорящего. Айҷа аэропорт чанд қараҳа? 20 минут. Ин амҷа меброид, ҳайвей да меброид 30 минут. Соати 2 30 минут. 1 соат. Ну смотря. Барои вая, барои Трафик, да. Трафик. Не зур. Поэтому